Там касается хобби, чуке чиото. Нависонен да бори звачки ман ягон чи бо видео топ дарова бо я аксияи гизалагии дига аз тарафи ширкати ҳаҷ центр кадом нафаро ки сафар карданем ба хонаи аллоҳ нигоҳ кунед сафаро аз ташкент ҳастай $1100 прямой рейс то ҷиддар аз ҷидда боша бо прямой рейс то ташкента даҳами пул дохил мешава билети туда обратнатон сева хурду хӯроктон гостиниса дар мадинаи мунаввара ва гостиниса дар макка мисол гостинисаҳои наздиктарина ва боз ҳамун нақлиёте ки аз ҳамун гостиниса мегира мебаратон ба ҳамун ҳараму мегарден ҳаҷ мекунен бо мегардона мебиёратон ба гостинисатона ё ин ки аз макка мегира ба мадина мебаратон бо аз мадина мегардона мебиёра ба маккара ҳамун нақлиётам дар ҳамин пул дохил мешава инчунин як эҳром як китоби қуръон 5 литри оби замзам як сумкае ки ҳамин сумкаи ҳамин ширкат худшай вай сумка дохил мешава дар ҳамин пул хулоса 14 рӯз меистен 11 рӯз ямина дар макка мегзаронем ва 3 рӯз ямина боша дар мадинаи мунаввара рақамҳо дар ин ҷай барои маълумот